هر روز میلیون ها نفر در سراسر جهان به آن که پی برند شکر استعمال می کنند. پیامد چنین استعمال پنهانی سال از سال بیشتر احساس می شود. امروز در جهان زیاده از 2.5 میلیارد نفر وزن زیادتی دارند و از این شماره تقریباً 890 میلیون نفر با فربهی زندگی می کنند. یکی از عامل‌های مهم این وضع استعمال از حد زیادی شکر، به خصوص شکر علاوه شده در نوشاکی‌ها و محصولات صنعتی می باشد. اساساً معیار استفاده قند و شکر موافق طلبات تشکیلات عمومی جهانی تندرستی در یک روز 5 قاشقچه یعنی 25 گرم این بهترین معیار است برای بنیه انسان. در اصل خود کربوهیدرات ها که آنها که منبع اساسیشان میوه و سبزیجات هست، در اصل معیار آنها از 350 تا 400 گرم در یک شبانه روز تشکیل میکنند که آنها در اصل قریب 65% نیرویی که برای بنیه انسان لازم است تامین میسازند. با وجود این توصیه ها، قسم زیادی شکری که انسان استعمال می کند نه از قاشقچه چای بلکه از محصولات تیار وارد ارگانیسم می شود. از همین سبب بسیار آدمان حتی نمی دانند که معیار توصیه شده روزانه را کیها استعمال کردند. در آزمایشگاه خدمات نظارت دولتی، سانیتری و اپیدمیولوژی وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان هر روز نمونه‌های گوناگون محصولات خوراکواری از تشخیص می‌گذارند. متخصصان مطابقت آنها را با طلبات سانیتری و بی‌خطری می‌سنجند تا محصولات خطرناک به بازار راه نیابد. محصولات خوراکواری قند و شکر باید از نقطه‌های خریداری کرده شوند که در آنجا طرز انتقال نگهداری درست برآمده داشته باشد، هم از روی نقطه اپیدمیولوژی سانیتری و هم از روی نقطه طبی باکتریولوژی. چون که در حالت درست رعایت نکردن همین پیشنهادها شخصی که استعمال میکند میتواند به بیماری درونروی، پی کردن، دل به حضوری همین حالت سرچاپزنی گرفتار شود. محصولات قنادی تنها بعد گذشتن مرحله‌های معین بهادهی می‌توانند به بازار راه یابند. در این روند مطابقت محصولات با طلبات رگلامنت‌های تکنیکی، درستی تمغه‌گذاری و موجود بودن معلومات ضروری برای استعمال کننده مورد ارزیابی قرار می‌گیرد. محصولات باید که سرچشمه از اول باید که درست انتخاب کرده شود. یعنی این از مهارت همون خریدار وابستگی دارد که باید پیش از خریداری کردن باید محصولات رو از نظر گذراند که باید همه معلومات و رگلامنت تکنیکی جمهوری تاجیکستان درباره تمغه گذاری محصولات خوراکواری داریم که هر یک صاحبکار یا هر یک وارد کننده محصولاتی که با جمهوری تاجیکستان محصولات وارد میکند باید که از همه رگلامنت هایی که در جمهوری تاجیکستان قبول شدن باید که با خبر باشند. یعنی جوابگو به طلبات همین رگلامنت های تکنیکی باید محصولات خود رو یا استحصال کنن یا وارد کنن. باید با وجود آن که معیارهای حتمی برای استحصال و معامله‌های محصولات غذایی وجود دارند، مسئولیت انتخاب درست همیشه به دوش استعمال کننده میماند. کارشناسان میگویند اکثر خریداران هنگام انتخاب بیشتر به نرخ، نمود ظاهری یا تمغه مال توجه میکنند، اما معلوماتی را که در روی بسته‌بندی نوشته شده است کم مطالعه می نمایند. قند و شکر رو نه اینکه ما با قاشقچه یا که با همون قندچه ها استعمال میکنیم، او شکر ما در ترکیب پیروژنی ها، تورت ها، در ترکیب همه مرباها، در ترکیب کل مواد تشنه شکنی رنگی مثل 250 گرم مواد تشنه شکنی رنگی قریب 10-15 قاشقچه شکر دارد.
اگر شکر یک جزء محصولات غذایی باشد، پس چرا طبیبان آن را یکی از عامل‌های مهم افزایش بیماری‌های غیر سیرویتی می‌دانند؟ мо медонем ки дар таркиби шакар карбогидратҳои тезҳалшаванда ҳаст ва ҳангоми истеъмол кардани шакар қанди хуни инсон зуд баланд мешавад ва ҳангоми зуд баланд шудан мо дар вақти муайян ҳолати сейриро тез ҳис мекунем, аммо баъди якчанд соатҳо бошад, баъди якчанд дақиқа мо боз гурусна мемонем ва ин рафта рафта моро ба ҳар гуна бемориҳо ба монанди фарбеҳӣ, ба монанди диабети қанди навъи 2 оварда мерасонад, ки инҳо низ дар навбати худ боз ба дигар беморҳо оварда мерасонанд, чӣ дар организми кӯдак бошад, чӣ дар организми калонсол бошад. ҳар як қошуқ шакаре ки мо истеъмол мекунем дар организм як силсила равандҳои биологиро оғоз мекунанд. дар чанд дақиқа сатҳи глюкоза дар хун баланд мешавад ва организм барои нигоҳ доштани мувозинат ҳормоне бо номи инсулин хориҷ мекунад. Инсулин гормон ҳаст, яъне ки ҳормоне ки ғадуди зери меъдаи мо ҳосил мекунад. кай ҳосил мекунад? ҳангоми истеъмол кардани маҳз шириниҳо, маҳз карбогидратҳо, яъне ки мо карбогидрат истеъмол мекунем, ҷавобан ба ин ғадуди зери меъдаи мо инсулин ҳосил мекунад. Инсулин дар организм чӣ нақш дорад? Яъне ки қанди хуни моро дар ҳолати нормалӣ нигоҳ медорад. Ҳамаи карбогидратро мегирад, дар ҷигар ба монанди гликоген, яъне ки ҷамъ мекунад. федератсияи байналмилалии диабет тахмин мезанад ки имрӯз зиёда аз 589 миллион нафар дар ҷаҳон бо диабет зиндагӣ мекунанд. бисёр истеъмол кардани ширинӣ ба бисёр ҷамъ шудани бофтаҳои чарбӣ оварда мерасонад. Диабети навъи 2 дар солҳои гузашта асосан дар байни калонсолон бештар дида мешуд, ки ин беморӣ ба монанде ки ҷавон шуда истодааст ва бисёртар дар мобайни ҷавонон низ дида мешавад. мо медонем ки дар ин шабу рӯз ҷавонон чӣ гуна хӯрок мехӯранд. фастфудҳо, яъне ки хӯрокҳои тезтайёр, нӯшокиҳои ташнашикан, ҳар намуди энергетикҳо истифода мебаранд ва дар таркиби ҳар яктои инҳо карбогидратҳо, мо гуфта гузаштем дар бораи ин ки карбогидратҳои тезҳалшаванда дорад ва ҳамаи ин боз оварда мерасонад ба бемориҳо. аммо даст кашидан аз шакар низ метавонад ба организми мо осеб расонад. албатта истеъмоли онҳо барои буняи инсон зарур аст. онҳо дар мубодилаи липидҳо, дар мубодилаи витаминҳо, унсурҳо дар буняи инсон яъне иштирок мекунанд ва иштироки онҳо ниҳоят муҳим аст. норасоии онҳо ба камқувватӣ, ба суд шудани қудрати фикронию ҷисмонии инсон оварда мерасонад. ғизошиносон мегӯянд одатҳои ғизоӣ аз кӯдакӣ ташаккул меёбанд ва маҳз ҳамин одатҳо метавонанд солҳои зиёд бо инсон боқӣ монанд. кӯдак таваллуд шуд дар хона, як қоида доранд. шакарчой як шиша аст, чойчак аст ва ба ӯ шакарчой гирья кард, ба ӯ то 2 солагӣ ба кӯдакон шакару қанд додан тамоман мумкин нест. таҳқиқотҳои илмӣ нишон медиҳанд ки истеъмоли мунтазами нӯшокиҳои дорои шакар бо зиёдшавии хатари фарбеҳӣ ва диабети навъи 2 алоқаманд аст. аз ҳамин сабаб созмони ҷаҳонии тандурустӣ кишварҳоро ба коҳиш додани истеъмоли чунин нӯшокиҳо ташвиқ мекунад. агар меъёри истеъмоли қанд дар як шабонарӯз 10% нисбати оне ки вуҷуд дорад кам карда шавад, пас то 80-100 миллион одам аз марг наҷот меёбад. асосан қандро, шакарро, иноро мегӯянд марги сафед. аз рӯи таҳлилҳои созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, степс
гузаронида мешавад. Яъне ки степс чист? Ин дар 10 солаи охир 2 маротиба гузаронида шудааст ин степс. раунди якум соли 2016-2017 ва раунди дуюм бошад соли 2023 гузаронида шудааст. нишондоди маҳз фарбеҳӣ аз фоизҳои пасттарин аз фоизҳои 15%, 16% ба 22%, ба 25% нишондодҳо зиёд шуда истодаанд. Яъне ки ҳам дар байни кӯдакон ва ҳам дар байни калонсолон ҷавонон низ фарбеҳӣ хеле зиёд паҳн шуда истодааст. асосан фарбеҳӣ дар солҳои охир дар байни занҳо зиёдтар дида мешавад. бо гузашти вақт истеъмоли аз ҳад зиёди шакар метавонад ба рушди бемориҳо мусоидат кунад, аммо ин раванд ногаҳон оғоз намешавад. он солҳо тӯл мекашад ва аксар вақт бе ягон нишонаи равшан пеш меравад. фарбеҳӣ низ ба монанди диабети қанди навъи 2 асосан дар калонсолон дида мешуд. дар солҳои охир бошад фарбеҳӣ ҳам дар байни кӯдакон бисёр дида мешавад ва ҳам дар байни ҷавонон бисёр дида мешавад. калорияҳоро мо бисёртар истеъмол мекунему, онҳоро сарф кардан кам мешавад. кӯдакон яке аз гурӯҳҳое мебошанд ки бештар маҳсулоти ширин истеъмол мекунанд. шоколад, қанд, нӯшокиҳои газнок ва дигар маҳсулоти дорои шакари иловашуда ба қисми ҷудонашавандаи ғизоии ҳаррӯзаи бисёре аз онҳо табдил ёфтааст. шакар вақте ки истеъмол менамоем, он бо ёрии микробҳое ки дар ковокӣ дар он ҳастанд ба кислотаи шир мубаддал мешаванд ва дар навбати худ ба структураи эмали дандон задар мерасонанд ва кариес пайдо мешавад. ковокиҳо дар эмали дандон пайдо мешаванд. тибқи маълумоти Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, кариеси дандон яке аз бемориҳои маъмултарини ғайрисироятӣ дар ҷаҳон мебошад. тахмин меравад ки тақрибан 2 миллиард нафар бо кариеси дандонҳои доимӣ ва зиёда аз 500 миллион кӯдак бо кариеси дандонҳои ширӣ зиндагӣ мекунанд. умуман агар гирем нӯшокиҳои ташнашикан ки дар таркибашон ки шириниҳо доранд ё ки қаннодиҳо гирем, ҳам дар таркибашон маҳсулотҳое ки дар таркиби худ яъне ки ширини шакар маҳсулотҳои шакарӣ доранд, ин таъсири худро мерасонанд. ва баъд аз истеъмоли шириниҳо ҳам калонсолон ҳам асосан кӯдакон бояд дандонҳои худро шӯянд. қоидаи шустани дандон яъне аз 3 то 5 дақиқа саҳар баъд аз истеъмоли ғизо бояд дандонҳои худашонро аз 3 то 5 дақиқа бо қоидае ки ҳаст шустанашон лозим аст ва бегоҳ пеш аз хоб рафтан бояд дандонҳояшонро шӯянд ва кӯдакон бояд дар давоми 1 сол 2 маротиба бояд ба назди духтури дандон муроҷиат намоянд, новобаста аз он ки шикоят доранд ё надоранд. дар гузашта маҳсулоти ширин бештар ҳамчун як нав лаззат истифода мешуд. имрӯз бошад онҳо ба қисми ҷудонашавандаи ғизои ҳаррӯзаи мо табдил ёфтанд. асосан шакару қанд дар таркибаш ягон маводи фоидаовар барои бунияи инсон ба ғаз аз ширинӣ надоранд. дар он ҷо на витамин аст, дар он ҷо на унсур аст, фақат як ширинӣ дораду халос. ба ҳисоби Созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид, истеъмоли маҳсулоти аз ҷиҳати саноатӣ коркардшуда дар бисёр кишварҳо сол ба сол афзоиш меёбанд. ба ҷои қанд агар ба кӯдакон мо мева диҳем, миқдори глюкоза, фруктоза, малтоза, дигар малтоза дар марҷумак ба миқдори лозимӣ ҳаст. агар ғизои марҷумак истеъмол кунем, он малтозаро мегирем. глюкоза марҳама дар себ, дар нок,
дар ангур, дар асал аз ҳама зиёд миқдори фруктоза ҳаст, глюкоза ҳаст. мо метавонем он шириниро аз меваҳо истеъмол кунем. одамоне ки дорои диабети қанд ҳастанд, онҳо ҳамчун барои муолиҷа кардан онҳо набояд шакар ё ин ки карбогидратҳоро бисёр истифода баранд. Одамони солим бошанд, онҳо барои солим нигоҳ доштани худ, барои ба беморӣ дучор нашудан онҳо худро эҳтиёт бояд кард. аз меъёр зиёд кардани қанду шакар ин ба бемориҳои дилу рагҳои хунгард мебиёрад. вақте миқдори липидҳо зиёд мешавад, чарбу, вақте мо калимаи чарбу мегирем, ин уҷа аллакай дар бораи липидҳо мо сухан мезанем. миқдори липидҳо зиёд мешавад, липопротеидҳои зичияшон паст ба ниҳоят паст, онҳо дар девораҳои эластикии рагҳои хунгард таҳкшон мешаванд. ва сабабаш дар чӣ? Инсулин зиёд шуд. Инсулин чӣ қадар зиёд шуд, ӯ дар рагҳои эластикии ҷигар пай мемонад ва дар ҷои паймондаи ӯ холестерини бад такшон мешавад ва девораҳои холестеринӣ ба вуҷуд меорад, ки ин ба бемории судатбандии рагҳои хунгард ё ки атеросклероз оварда мерасонад. бо афзоиши истеҳсол ва истеъмоли маҳсулоти саноатӣ, назорати сифати онҳо низ аҳамияти бештар пайдо мекунад. зеро истеъмолкунанда бояд мутмаъин бошад, ки маҳсулоти ба бозор баровардашуда ба талаботи муқарраршуда ҷавобгӯ аст ва маълумоти дар тамғаи он навишташуда ба воқеият мувофиқат мекунад. маркази ташхиси мо вақте ки маҳсулотеро ки аз санҷиш мегузаронанд ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ё ки регламенти ё техникӣ агар ҷавобгӯ набошад, яъне протоколи номутобиқати маҳсулот пешниҳод карда мешавад аз тарафи раёсатҳои дигар, бахшҳои дигар муассиса, ки барои яъне аз муомилот гирифтан ё барои нобудсозӣ, барои дигар марҳилаҳои дигар корҳои худро анҷом медиҳанд. мо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ модда 11 дорем, ки ҳар як маҳсулоте ки маълумоти нопурра дорад, санаи истеъмолӣ надорад, яъне борҷомааш нодуруст аст ё тамғагузорӣ нашудааст, дар муқоми омадагӣ аст, ки ҳамон маҳсулот хатарнок ҳисобида мешавад. яъне харидорӣ кардани ё истифода бурдани он маҳсулоте ки тамғагузорӣ нашудааст ё санаи истеъмолиаш гузаштааст ё нодуруст нигоҳ дошта шудааст. баъд дигар марҳилаҳое аст, ки ба санҷишҳои чӣ мегӯянд ҳиссиётӣ, бӯй, таъм, мазза, дигар агар ҳамин чизо пайдо бошанд, ин нишона аз хатарнок будани ҳамон маҳсулота метавад, ки харидорам бояд яъне дуруст интихоб кунад. бояд дар баробари мутобиқат ба стандартҳо, назорати санитарӣ низ яке аз марҳилаҳои муҳими таъмини бехатарии маҳсулоти ғизоӣ ба ҳисоб меравад. маҳсулоти хӯрокае ки дорои таркиби ширинӣ зиёд дорад, барои гузарондани озмоишгоҳи бактериологӣ вақте ки ворид мешавад, мо фақат дар он чиёро барангезандаҳои бактериологии сироятовар метавонем дарёфт кунем дар ҳолати нодуруст нигоҳ доштани ҳамон маводи хӯрока. баъд дуюм дараҷа мо метавонем ки аз ҳамон вақте ки дуруст интиқол дода нашудааст ё ки дастони ифлос бошад ё ки умуман ба ягон ҳолатҳои ғайри санитарӣ роҳ додаанд, метавонад ки дар ҳамон ҷо ягон барангезандаҳое ки ба бемории шикамдард оварда мерасонад ё ки дилбеҳазори қайдинӣ аз ҳамон ҷо дарёфт кунем. баъзан вақт занбурӯхҳо низ метавонанд ки ошкор гарданд. шахсе ки обҳои ташнашиканро истеъмол мекунанд, сараввал ба таркиби ба намуди зоҳирии маҳсулот нигоҳ кунанд, чунки агар вай вайрон шудагӣ бошад, аллакай дар рӯи ҳамин зарфҳое ки ҳамон ҷамъоварӣ карда шудааст, маълум мегардад ки ҳамон об сифати худро гум кардааст. муҳлати истифодаи ҳамон тарзи таркиби ҳамонро пурра шинос шавад, баъд метавонад ки истифода барад. алахусус муҳлаташ бояд ки дар қисмати аввал нигоҳ дошта шавад, ки муҳлати истифода бурдани ҳамон нагузаштагӣ бошад. яъне дар ҳарорати мӯътадил нигоҳ дошта шавад, аз нурҳои офтобӣ эмин нигоҳ дошта шавад, ки чунки ба шикамдарду дарунравию дилбеҳазорӣ гирифтор нашаванд. ҳамчунин бо баъзе барангезандаҳое ки метавонад
ба организми инсон нороҳатиро ворид созад. аз ҳамин эмин дорам. аммо ҳатто агар маҳсулот ба тамоми талаботи амалкунанда ҷавобгӯ бошад ҳам, ин маънои онро надорад ки онро метавон бемаҳдудият истеъмол кард. онҳо маводи серотонинро дар буняи инсон ба авҷ меоранд. яъне серотонин ин медиатори хушбахтӣ аст, хурсандӣ аст, яъне болидарӯӣ аст ва ӯ бояд дар меъёр ҳамонро ҳамо бо истеъмоли ҳамон миқдори меъёрии қанду шакар метавонем таъмин кунем ва албатта чӣ қадаре ки мо шакарро истеъмол кунем он қадар ӯ ба мо худашро ҷалб мекунад, он қадар ба мисли маводҳои мухаддир. ман инро нотарсида мегӯям ки ба мисли онҳо ӯ инсонро ба худ мубтало мекунад. шакар душмани мо нест. ин як ҷузъи ғизоиест ки организм ба он ниёз дорад, аммо вақте истеъмоли он аз меъёр берун меравад, метавонад тадриҷан ба яке аз омилҳои рушди бемориҳои мазмун табдил ёбад. дар ҷаҳоне ки маҳсулоти тайёр ҳар рӯз бештар мешавад, интихоби огоҳона ба як қисми фарҳанги зиндагии солим табдил ёфтааст. мутахассисон маҳсулотро дар озмоишгоҳ месанҷанд, стандартҳо муқаррар мешавад, табибон аз хатарҳо ҳушдор медиҳанд, аммо қарори охирин ҳамеша дар дасти худи мост.